салом дӯстони азиз, то охира ба диққат гӯш кинед. ба шуморо чӣ интизора иншалло. ҳиҷомаи бобоҷон 88, метрои Люблино, улица Краснодарский 66 корпус 2. рақамо дори экран дида истодед. бибинед барои шумо ман чӣ сюрприз тайёр кардам. ҳар як нафаре ки ҳиҷомаи бобоҷон 88 меояд, фитобочка, душ, массаж, бонкҳо айхидму, ҳиҷома, ҳама ҳамин нархнаво 2500 рубл. баъди ҳиҷома иншоалло як пиёла акчой мо мегирӣ. чикор мекунӣ? ҳар як адми шумо тӯҳфаи беҳтарин интизорад. як тӯҳфа не, оби замзам, мисвок, як духӣ, электрони таспеҳ, фарзи айн барои намоз ва як тоқичага барои сари шумо бародаро. ҳамаи ҳамиё баъди ҳиҷома ба шумо падарка карда мешавад. 6 тӯҳфа. ҳамаи ҳамия мегирам баъди ҳиҷома. ҳар шахсе ҳиҷома мекунад. бисмилла. ин оби замзам, духӣ, мисвок, боз таспеҳ, китоби фарзи айн, тоқича. бародарҷони азиз хуш омадӣ. бо метунем иншаалло биёед. вақт кам аст, шуморашон кам аст. дер накунед иншаалло омадан бигиред. агар ки ё тайёр шидан бо барои шумо дигар намо тӯҳфаҳорам тайёр мекунем. ҳаракат мекунем иншаалло миёем дар хизмати шумоем. хоҳиш мекунам касе ки имконият дошта бошад навора паҳн кунад, лайк, комментарӣ, неки хутуна фаромӯш накунед. ҳиҷомаи бобоҷон 88 дар хизмати шумо. ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. худованд моро басанда. салому алайкум.